салом тамошобинони азиз, барномаи маълумот аст манзури шумо. дар ин нашри барнома тасмим гирифтем ки атрофи ҳаёти ҳашароти аҷиби табиат малах, асрори коинот ва хусусияти табобатии сирпиёз маълумот диҳем. моро ҳамраҳ бошед. малах аз шумораи ҳашароти хурд буда қариб дар тамоми мамлакатҳо арзи ҳастӣ дорад. бо вуҷуди хурд буданаш малах метавонад ҷаҳиши бузург анҷом диҳад. дар нашри аввали барнома атрофи хусусиятҳои аҷиби ин ҳашарот бароятон маълумот пешниҳод менамоем. моро ҳамраҳ бошед. дар байни онҳо навъҳои калонтар мавҷуданд ва онҳо ба таври назаррас фарқ мекунанд. бо назардошти он ки якчанд намуди он вуҷуд доранд, комилан имконпазир аст ки то ҳол навъҳои кашфнашудаи малахҳо ҳастанд ки аз таваҷҷӯҳи муҳаққиқон дур мондаанд. пойҳои ин мавҷуд аз 4 сегмент иборатанд. дар маҷмӯъ дар ҷаҳон тақрибан 6800 намуди малахҳо мавҷуд мебошанд. баъзе намудҳои малахҳо қобилияти парвоз кардан доранд. селаи малахҳо ҳангоми ҳаракат тамоми набототи дар сари роҳбударо истеъмол мекунанд. дар русия малахҳои маъмулӣ бештар аст. дар аксар навъҳои он дарозии мӯйҳои ҳассос аз дарозии бадан зиёд аст. ба ҳисоби миёна малахҳо тақрибан 15 рӯз зиндагӣ мекунанд. давраи зиндагии онҳо аз марҳилаи кирмчинӣ оғоз мешавад ва он хело тӯлонӣ давом мекунад. тухмҳои ин ҳашарот як хусусияти аҷиб доранд. онҳо дар зери замин инкишоф меёбанд ва барои зинда мондан ба рӯи замин мебароянд. дар натиҷа танҳо 10% кирми малах ба рӯи замин мебарояд. ин ҳашарот ба шароити гуногун мутобиқ мешавад. онҳо дар ҷангалҳои намнок, дар тайгаҳои касногузар ва биёбонҳо вомехӯранд. малахҳо ҳашароте мебошанд ки ба зергурӯҳи калифера мансубанд. эҳтимол қариб ҳама одамон чирчири малахҳоро шунидаанд. аксар вақт дар бевақтии шаб суруд мехонанд. ҳадафи ягонаи онҳо ҷалби ҷинси модина барои ҷуфтшавӣ аст. малахҳо на танҳо дар даштҳо, балки дар ҷангалҳои тропикӣ, кӯҳҳо ва биёбонҳо низ худро хуб ҳис мекунанд ва онҳо дар ҳамаи қитъаҳои замин ба истиснои Антарктида зиндагӣ мекунанд. малахҳо қадимтарин ҳашароти рӯи замин ба ҳисоб мераванд. аз замони пайдоиш онҳо тамоман тағйир наёфтаанд. баъзе намудҳо бо ранг, рафтор ва шумораи зиёди худ фарқ мекунанд. дар аксари навъҳои малахҳо дарозии мӯйлабҳои ҳассос ва дарозии баданашон зиёд аст. аксари малахҳо қаҳваранг ва сабзранг мебошанд. бо вуҷуди ин, як намуди махсуси Мадагаскар субҳи шом ном дошта ки ранги дурахшон ва ҷолиб дорад. чунин ба назар мерасад ки ин ҳайвон барои душманони эҳтимолии худ ғайриимкон аст. нисбат ба андозаи танаш чашмони малах калонтар мебошад. малахҳо дар болои сари худ ду чашми бузург доранд. инҳо чашмони мураккаб ном доранд. онҳо аз ҳазорон чашмони хурд иборатанд ки иттилоотро қабул мекунанд ва ба майна мефиристанд. аксари малахҳо дар пойҳои пешашон узвҳои шунавоӣ ва садо доранд. пойҳояшон аз 4 қисм иборат аст. малах қодир аст ки ба баландии 2 метр ҷаҳад. ҳарчанд малахҳо бол доранд, онҳоро хело кам истифода мебаранд. дар ин намуди ҳашарот ҷинси нарина нисбат ба ҷинси модина бештар аст. малахҳо вобаста ба муҳити зист метавонанд ранги худро тағйир диҳанд. баъзе навъҳои малахҳо дар ҳолати хатар бӯи ногувор мебароранд. аксар намуди малахҳо дар майдони сабз ва ҷангалҳо хуб пинҳон мешаванд. ин ба онҳо имкон медиҳад ки худро аз ҳайвоноти дарранда аз ҷумла қурбоқаҳо ҳифз кунанд. навъи малахи эфипигер инҳо малахҳои бебол буда, ҳатто ҷинси модинаи он метавонад чирчир кунанд. малахҳои оддие ки дар маркази Русия паҳн шуданд, ҳамагӣ 2-3 грамм вазн доранд.
ситораҳо яке аз намудҳои ҷирмҳои васеъ паҳн гардидаи коинот аст. миқдори онҳо аз ҳад зиёд буда, ҷирмҳои ҳаҷман калон мушоҳидашаванда аз сайёраи Замин сайёраҳо мебошад. акнун метавонед маълумоти дигарро дар бораи коинот тамошо кунед. коинот пурасрор мебошад. бо ёрии таҷҳизотҳои махсус садоҳое ки ҷисмҳои кайҳонӣ мебароранд шунидан мумкин аст. саг бо номи лайка аввалин мавҷуде буд ки ба кайҳон сафар кардааст. андоза ва сину соли коинот аз фаҳмиши муқаррарии инсон берунанд. дар ҳолати бевазнӣ шӯъла якбора ба ҳар тараф паҳн мешавад. баъзе бактерияҳо дар ҳолати бевазнӣ хело фаъолтар рушд мекунанд. назар дар рӯи замин. офтоб тақрибан 99% аз 18% массаи тамоми системаи моро ташкил медиҳад. дар бурҷи акила миқдори зиёди этанол яъне спирт мавҷуд аст. айни замон астрономҳо тақрибан 2000 экосайёраҳоро кашф карданд ки дар дигар системаҳои ситораҳо ҷой гиранд. ситораҳо ва сайёраҳо танҳо тақрибан 5% массаи коинотро ташкил медиҳанд. 95% боқимонда аз куҷост то ҳол маълум нест. танҳо дар галактикаи мо ҳар сол қариб 40 ситораи нав пайдо мешавад. офтоб аз ҷиҳати радиатсионӣ аз ситораи пуриқтитортарин дур аст, вале аз сабаби шамоли офтобӣ дар ҳар сония қариб 1 миллиард кило вазнашро гум мекунад. вазни Замин аз сабаби ба сатҳи он афтидани чангҳои кайҳонӣ ҳар 1000 сол тақрибан 2 миллиард тонна зиёд мешавад. ситораҳои машҳури Урса Майор воқеан дар галактикаҳои гуногун мавҷуд мебошанд. зичии баъзе бузургҷуссаҳои газ аз қабили Сатурн аз зичии об камтар аст. одаме ки дар вақти хоб дар рӯи Замин хӯрок мекашанд, дар фазои коинот дар ҳолати бевазнӣ хӯрок намекашанд. дар қисми мушоҳидашавандаи коинот зиёда аз 100 миллиард галактика мавҷуд аст. наздиктарин галактика ба роҳи каҳкашон Андромеда аст, аммо аз он тақрибан 2 миллион соли рӯшноӣ дуртар аст. ҳар рӯз қариб 200 000 метеорит ба Замин меафтад, вале қариб ҳамаи онҳо дар атмосфера месӯзанд. дар мадори атрофи Замин қариб 8000 объект мавҷуд аст. асосан ин ҳама гуна хошок ва партобҳои кайҳонӣ мебошанд. сирпиёз аз шумораи сабзавотҳое мебошад ки ба организми инсон хусусияти шифоӣ бештар дорад. нафароне ки ҳассосият яъне ба истилоҳ аллергия надоранд метавонанд дар ғизои ҳаррӯзаашон аз сирпиёз истифода баранд. хусусияти фарқкунандаи сирпиёз аз дигар сабзавотҳо дар он аст ки вақти хушконидан моддаҳои шифоиро гум намекунад. дар бахши ниҳоии барнома атрофи хусусиятҳои табобатии сирпиёз маълумот медиҳем. сирпиёз як антибиотики табиӣ аст. он зиёда аз 100 элементҳои гуногуни кимиёвиро дар бар мегирад. хусусиятҳои он ба одам аз замонҳои қадим маълум буд. таҳқиқот нишон медиҳад ки одамоне ки онро мунтазам истеъмол мекунанд ба бемориҳои дил камтар майл доранд. дар баъзе кишварҳои Осиё чунин сирпиёзи сиёҳ вуҷуд доранд. онро бо фермент кардани лампаҳои он дар ҳарорати баланд омода мекунанд. дар натиҷа он ширин мешавад. мисрёни қадим ҳамеша сирпиёзро ба парҳезии одамоне ки бо меҳнати вазнини ҷисмонӣ машғул буданд дохил мекарданд. дар чоряки якуми асри 18 сирпиёз аврупоро аз вабо наҷот дод. тавре маълум гардид ҳангоми омехта бо сирко ӯ бар зидди ин беморӣ кӯмак кардааст. румиён боварӣ доштанд ки истеъмоли сирпиёз ба рушди далерӣ, устуворӣ ва шуҷоат мусоидат мекунад. шаҳри Лас Петронерас дар Испания ба таври ғайрирасмӣ пойтахти сирпиёзи ҷаҳон номида мешавад.
вақте ки эпидемияи зукоми хук дар чин дар соли 2009 сар шуд, нархи сирпиёз 30-40 маротиба боло рафт, зеро сарусадоҳо паҳн шуданд ки он барои мубориза бо ин бемории хатарнок мусоидат кардааст. инсоният сирпиёзро ҳанӯз дар ҳазораи сеи пеш аз милод мепарварид. барои гурбаҳо ва сагҳо сирпиёз хатарнок аст, бинобар ин шумо набояд онро ба ҳайвоноти хонагӣ диҳед. сарфи назар аз он ки хосиятҳои фоиданоки сирпиёз аз замонҳои қадим маълум буданд, олимон антибиотикҳои табииро дар сирпиёз танҳо дар садаи гузашта кашф карданд. дар ҳиндустон сирпиёзро истеъмол намекарданд, аммо онро ҳамчун растании шифобахш васеъ истифода мебурданд. чин, кореяи ҷанубӣ ва италия аз рӯи истеъмоли сирпиёз ба ҳар сари аҳолӣ дар 3 ҷойи аввал дар ҷаҳон қарор доранд. дар русия сирпиёз расман ба рӯйхати растаниҳои шифобахш дохил карда нашудааст, аммо дар бораи фоиданокии он ҳама медонанд. дар фаронса, дар гаскони як табақаи анъанавии маҳаллӣ шӯрбои сирпиёз мавҷуд аст, ки турен ном дорад. ин растанӣ метавонад то 1,5 метр баланд шавад. дар русия расман 26 навъҳои гуногуни он ба қайд гирифта шудаанд. ватани таърихии сирпиёз осиёи миёна мебошад. эҳтимол ин сабзавот дар қаламравҳои ҳоло ишғолкардаи тоҷикистон ва узбекистон пайдо шудааст. дар як сари сирпиёз вобаста ба навъҳои ин ниҳол аз 2 то 50 дона мавҷуд аст. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи маълумот ба анҷом мерасад. агар аз ин барнома барои худ маълумоти зарурӣ гирифтед, пас хеле шодем. агар шумо низ атрофи олами набототу ҳайвонот маълумот гирифтан мехоҳед, пас ба сомонаи шабакаи мо IVT-TG фикру андешаҳои худро ирсол намоед. то наздиктарин дидор, хайр.